Салом алейкум духтарако, ҳама каса созен хубин. Бозам дар мағозаи Миҷгона қарор дорем. Миҷгонахон ассалом. Созен хубин духтарако, нигоҳ кунен. Чӣ оварда? Жемпирако ана? Нигоҳ кунен духтаро хушруги жемпирчоя. Чанд расветка дора размиро? Чанд то чанда чанд сомон? Панчта ранг дорад. Моноҷа маникенда кардагем хушру. Ина духтарако диден да бола ҳама расветкош овезонай. Даҷа як бурай наздик нишон метиҳем. Нарх чанд сомон? Нархш 350 сомон. Турецки тоза духтарако Узбекистон нестай 350 сомонай. Баъд духтарако ё материалшон падна мекуна ягон чи намешавад. Стандартай то 54 пуша? Бале. 54 баъзе 56 пушодам мешавад духтарако 350 сомон модели навай духтаро. Касе да доставка дар кори марҳамат рақамои Миҷгона дар экран метонен заказ кунен. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дохили Тоҷикистон низ доранд духтаро. Ҳар як кадомаш моделакои хушру-хушрӯи мана. Диден духтаро ё духтои новинка духтаро оверсайзам бо. Аҷоибот хушру. Духтарако суроға бозори Корвон аз тарафи Тилобозор 10 дарвоза 3 магазини шишагӣ магазини Миҷгона духтаро касе да нафаҳмоя WhatsApp шамодам дар экран маълумоти бештарро низ айхчон мегирен. Ина бинен шам чихе хушро. Необычный. Ина духтарако диден хушруак. 350 сомон. духтарако ёшидем бандакошон маҳкам мекунем миёншон узки яке хушрӯ мешавад. И двойко чо чандиан ки Миҷгона не болода? Ина и ҳаме 350 сомон. 350 сомон духтарако нигоҳ кунен барои студентҳо аҷоиб хушрӯ то нижа. О дутаи охирш чи сетаи охир? Ҳамаш як нарх. Ҳа, ё духтарако двойка бидиан ҳамашон 350 сомони анами қатор диден. ё турецкан духтарако бо 10 бор такрор мекунам ки нагем барои чи нархш баланда. Хай чизи качествени худаш алакай нархш қимат меша. Бибинед двойкаро нишонтиям. Баъд духтарако ни двойка омадай дар мағозашон клиентай гап зада наштеса. Ир оранҷвиш манже дорад, розовиш манже надорад. Бале, айно ин модел аксияшдага 550 будан 350 метиҳем. То 56 пуша я? Ё балишмер кан духтаро то 56 пуша размер аст. 50 то 56 пуша размер аст. Нархш чанда Миҷгона? Духтарако ни хели двойка овардагай ё сваяна алакай подросткови мешавад. Бале, подростковиай, яъне размери 38 пуш то 46 пуш 50 пуша мешавад. Аҳа. Бия бор нишонтия духтарако. Ё чандиан? 350 сомон. 350 сомон духтарако турецкан двойкан духтарако. Баъд мана ин светшас. Ҳамаш бори Туркия. Ҳамаш бурукошон қатия. Бардови дошта, хаки дошта, сиёҳ дошта духтарако. Почакошон манжетик дорад. Баъд айнаи модел аст. Ё чандиан? Инам ҳамин аст. 350 сомон духтаро. Ям чанд расветка дора? Ҳамаш дар аксиян мана бурукошон қатия. 5 ранг дорад ай. Мана. Баъд мана ин хисияти зардаш аст. Мана. Диден духтаро ҳамаш хушрӯан. Бу ози аксияти гашта интернетдаги мана аксияти бежуша маникенда аст. Чӣ хушрӯ? Диден бирӯзовишам необычный. Ё то 54 пушакора мешавад духтаро. Ям 350 сомон ай духтаро. Мана инҷа тройка дорем. Ай ин ду рангш мо 4 ранг мондааст. Мана ин хе оранжевӣ. Чандиан? И сиёҳ мондаги. Тройка чандиан Миҷгона? Ино ҳамаш аксия қати 350 сомон. Но духтарако варианти тройкам дорам. Нархошон 350 сомония. Доставка низ дора Миҷгона.